Ассалому алайкум бародарои ҷон, созаи хубе, саломатитон хубе? Бародарои ҷон, бачаёча, ду даст сӯи Аллоҳ мебардорам. Ай Худованд, талаб мекунам, ки бародарои ман ҳамавақт зиндаву обод бошанд. Худованд файзу баракату датои саршон бирезонад. Ва гуфтаниам бародарои ҷон, ки пешаи ҳама бародарои ҷон, ҳамин подписатсияро якдонагӣ лайка фаромӯш накунед ва ҳамун фикраҳои худтонро дар ҳамун комментария бинависед. Бародарои ҷон, бачаёча, ва имрӯза курси мо бародарои ҷон, курс поён фаромадагиай. Гапи ҳақ ростша мегӯм, ранги дигарро курса боло намебардорам. Ва бародарои ҷон, гуфтаниам, ки 1000 рубли мо 168 сомона 20 дирам штагиай. Ва бовар накунед, агар бародарои ҷон ҳамирӯза курсай аввалин бонки молиявӣ, ина бародарои ҷон, бонки молиявӣ, бонки миллии Тоҷикистон 27 июл 1000 рубли 168 сомон. ҳамаи банкҳо кашти 168 сомона. Бародарои ҷон, аз шумо фақат хоҳиш мекунам, ки бародарои ҷон лайка бичиқина, подписатсия кунед.